Салом ба ҳамаи ҳамватанҳо, салом ба ҳамаи вермифермиҳо, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Имрӯз хостам як видео кунам. Неки як объявление дорам. Объявление дорам ки объявлениям хеле ки праздникай туяй гӯё дар ваҳдат рӯзи 21 рӯзи шанбе ҷомъабозори лави дайрода рӯзи ҷомъабозорро мекунам. баъди ҷомъабозор ташкилӣ дар ҳамбуҷа мешава. ҳамаи кишоварзо, ҳамаи моҳипарваро, паррандапарваро, чорводоро ҳама ҳамбуҷа ҷамъ мешаванд, намоиш метиҳанд масъулаи худшона. мисол моҳипарваро моҳиро нишон метиҳанд, чорвопарваро уҷа ҳамин деҳқонбача дар кори уҷа канали деҳқонбача. ҳамин канали деҳқонбача ма ба ту муроҷиат мекунем, биё ҳамбуҷа хай як кӯ синимат ки ҳамбуҷа бисёр гово мебинанд, говои ҳамин зотӣ мебиёянд, бисёр буқоҳо хай уҷа мерем мебинем. деҳқонбачаҳо биёян уҷа дар кадоми канал дорем. баъд иҷа хай як устод дорем, якта не чанд устод дорем. Якум устодмон Муҳаммад Саид, Муҳаммад Саид шуморам биёем ҳаминҷа як ҷамъ мешем. Акаи Исоқҷонам, як устоди дига бои Биёгумус Ҷайҳун Назири Хуҷа биёен шуморам. Биёгумус 5 Усмоналӣ гиҷода камерото биги биё ка ҳамрӯз ҳамамон ҷамъ мешем, як суҳбат мекунем. охи як қурто мефармем, охи ҳама ҷамъ мешем, як қурто мехӯрем. гиҷодаен шумо охи бахтона мечувай мекунем. доим биён ҳамҷа сарҷамъ шавем. хоб я объявлениеро фаҳмидем. ҳама каса биён як туй мешава уҷада, бисёр намоишгоҳи бузург мешава. ба ҳамаи халқи Тоҷикистон кадоме ки ҳамин ҳавасманда биёя. ватан ма охи ватани ваҳдат ма биёен ҳама каса мо ҷаҳдтон мекунам. баъд ҳамин рӯз ҳамин вермиферморо камтар нишонтед. Вермифермоҳои мо ҳамин хеле ҳастае ки ана ду тараф ваяй деволай саҳар то бегаҳ афтов вай мешавад. афтов намерасад. Не ки нимрӯзӣ ҳамин хел афтов мерасад ки гарм мешавад. барои ҳамин мо ҳозир ҳамин гарм шидагия ба наздики рӯгардун кардем. ҳозир тарзи овшапӣ мо ҳамин хеле ман инҷа якта хел фантан чӣ кардагиам. ман фанта чӣ кардагиам. ҳамин акай Ҳикматулло Ҷураев биё охи биё як меҳмон мешем, туй дора ваҳдат. биёен охи намоишгоҳда иштирок кунем. шуморо бо дар хиёлам биромад сару кардам. ана иҷада анем хел мо фантанчик дорем. манем хел ов мешапем. та тар мекунем, хел намнок мекунем, намнок. Анем хел намнок карда анем хел гуфти акай Ҳикматулло Ҷураев ки вай кандаркор. хел намнок кандаркорам хел бисёри бад не охира, бисёри бад намекунем. ҳамин хел ов мезанем ки ана айтаги ҳамин чӣ набуроя. айтаги ҳамин семблок набуроя ва шираву шарбаташ набуроя ки вай бад ҳамаш мебурояда охи вай ба биёгумус бесифат мебия бояд ам овуш вермичаиш бошам дурунда. холоса анем хел мо ов мешапем. як рӯзда ҳозир мо як бор шапида истем, як бор ов шапида истем. ҳамин тарз қати ки ҳамин набуроя ов айтаги семблок набуроя. ҳамин ов ҷамъ ша ҳамин ов ҳамин болош то тага барава тамом басай. баъд ини пухоло тар шаванд ки намнокиро биқапам. хай бародаро суҳбат боқӣ. рӯзи шанбе ҳама каса биёем. дар амони худо бошем бародарони қанди ман.